ассалому алайкум, бародарон хоҳарон, обнушавандагони канали мо. Чихел ки мо дар навори пешина ба шумо гуфта будем ки мо программаи ҳозирзамонро меомӯзем барои шунавандагони мо, подписчикои мо. албатта мо он ваъдаро ҳозир иҷро мекунем. якумин дарсе ки мо оғоз мекунем барои омӯзиш, ин дарси адинес бухгалтерия мебошад. бисёри шиноса бисёри хоҳишмандо ба мо илтимос карданд ки аввал ҳамин чиро адинесро омӯзем, чунки ба адинес бухгалтерия талабот пешниҳод бисёр шуд. бинобар якумин дарсро оғоз мекунем дар бораи адинес бухгалтерия. адинес бухгалтерия ин аслан программаи пулакӣ аст барои аз сайти адинес харидан барои як пользовател, яъне як истифодабаранда харид 4500 русиро талаб мекунад. акнун мо барои омӯзиш харида намешинем. барои омӯзиш алайкум ассалом. барои ҳамин мо пулакиашро намегирем. компания адинес барои ёдгирандаҳо махсус демо версияшро гузоштааст. бинобар ин мо барои омӯзиш демо версия адинесро чӣ мекунем? дида мебароем. барои демо версия омӯхтан шумо дар сомонаҳо барои он ки кофта нагардед, ман дар зери навори худ дар поён силка мондам ки барои аз ҳамон силка шумо чӣ кунед? скачат карда гиред, баъд чӣ истифода баред. чӣ хел скачат кардан аз зери силка ва чӣ хел установ кардани дума версия 1.0 ман барои шумо дар ин дарс нишон медиҳам. ба силкаи мо медароед, скачат мекунед. баъд аз он ки скачат кардед, скачат дар шакли архив ба шумо пешниҳод мешавад. ҳанамин адинес установка демо версия дар шакли архив ба шумо пешниҳод мешавад. миқдори файл 1.1 гигабайтро ташкил медиҳад. 1 гигабайту 353 мегабайтро ташкил медиҳад. шумо албатта барои ин скачат кардан бояд ягон интернети безлимитка дошта бошед. 1 гигабайт карда бош намешавад, барои он ки ба ин худ зиёд кунед ки бисёр қимат барои шумо нарафтад. яъне гигабайтҳои арзонро харида баъд скачат кунед мешавад, ё бояд интернети безлимитка дошта бошед. баъд аз он ки скачат мекунед, ба компютери шумо дар ҳолати имхи архив меояд. ин архивро чӣ кардан накун? извлечь, берун кардан лозим. берун кунем гар барои ин программи WinRAR қариб ки дар ҳама программаҳо барномаҳо ҳаст, ё WinZip ки там мешавад. ҳар қашни ҳардушам извлечь мекунад. аз ин папкаро извлечь мекунем. баъд аз он ки извлечь кардем, ду папка ихроҷ мешавад аз бар. дар вақте ки извлечь мекунед, мана ду папка чода мешавад. Accounting T3 Training HC. мо аввал дар папка якум бидагиро установка мекунем. дар папка якум ин программа адинес аст. адинес Enterprise Training. ҳамин папка барои установка сар медиҳед. установка Enterprise мешавад. Enterprise next сар медиҳед. установка шудан мегирад. барои ман установка шудагӣ ин давом додан мегирад. ман установка намекунам. шумо давом доданагитон финиш мешавад. баъд аз он ки финишро зеб кардед, дар рабочий стол, яъне столи кори шумо ҳамин ярлики адинес пайдо мешавад. адинес Enterprise Training. яъне адинес барои омӯзиши
چی همین برنامه программа. Баъзам ки шумо установка кардем, албатта ин адинес программа установка шуд, баъзин бояд ки база бошад, информатсиони база. Информатсиони база дар папкаи дуюм ҳаст, дар бораи аккаунтинг. Шумо бояд инро ҳам чӣ установка кунед. Ҳамин гавли ки сетапро зер мекунед, баъзаи шумо чӣ установка мешавад. Ва ғайр аз программи адинес бояд адинес ягон дорои база дошта бошад ки аз ҳисоби ҳамон база чӣ кор кунад. База установка мешавад. Шумо баъд аз он ки дуюм папкаро файлро установка кардед, баъд ба ярлики адинес интерфейс чун кунед, сар метиҳед. интизор мешавем. албатта барои установка, яъне сабт кардани барнома, компютер дорои оперативки ду бошад ақаллан, видеокарта ақаллан 512 мегабайт дошта бошад, ҷостки дискам набояд бо 80 гигабайт чӣ кам бошад. барои он ки программа талаботи бисёр оперативка ва ҷостки диск ва видеокартаро талаб мекунад, бинобар ин компютерҳои барои суст намешавад. ҳаракат кунед компютерро бақувваттар, яъне ошносташ аз ҷиҳати оперативӣ чиро гиред. яъне установки файли база данишсоз дале мекунед чӣ установка мешавад. готово. ман аз они ман информация база тайёр. лекин инҷо аз они шумо дар инҷо чӣ нест мешавад. ҳолати шумо дар ҳолати нест мешавад. вақте ки шумо установка мефиолад бошад, мо добавид мекунем. дуюмашро мегирем, добавид список существует, чунки мо навашро ташкил мекунем. мо будагӣ информатсиони базаро чӣ аз спискачо мегирем, чунки мо дар инҷо установки база, яъне информатсиони базаро аз ин папка установка кардем. далеро зер мекунем. ма инҷо мековем дар диски документ бояд аккаунт демоверсияи шумо чӣ установка шудагӣ бошад. аккаунт демо аккаунт дс шумо вибор мекунед. бале готово. ана информатсияи баъзи шумо чӣ дар инҷо ташкил шуд. ба адинесро зер мекунем. интизор мешавем. албатта ин программа талаботаш бениҳоят сахт аст, бинобар ин интизор мешавем, боз сабрӣ мекунем, ба ҳеҷ куҷо намештобем, интизор мекушем, чунки ин программа полни дар памятбудагӣ базаро барои худ гирифта ба мо чӣ пешниҳод мекунад. бинобар ин интизор мекушем. барои он ки вақти шуморо нагирам, ман программаро ба ҳолати стоп мегузорам. интизор мешавем. ба ҳолати стоп мегузорам. номашро боз мебинем. программа ин ҳолатро мегирад, яъне информатсиони база чӣ шуда аст, загрузка шуда истода аст. боз интизоре мекашем. ба миқдори 5-6 минут чӣ загрузка меравад. ягон ҷо шитоб намекунем. асабҳоро ором нигоҳ медорем. асабоният дар кор. бисёри одамо барои то установка шудаи программа чӣ асабонӣ мешаванд. асабонӣ шудан дар кор нест. интизор шуда меистем, чунки программа худаш ҳамехел аст. баъз он ки
установка мешавад, яъне интерфейсаш кушода мешавад, интро кор чӣ осон аст. Бинобар ин ҳеҷ асобонӣ дар кор нест. Интизор мешавад валтери предприятие бардове. Вақте ки дар экран ҳамин чиз пайдо мешавад, шумо хотирҷам бошед ки яъне кори кардагиатон чӣ аст, дуруст аст. Фақат интизор мекушед, тамом. Марҳамат, мана чӣ программа кушод. Рекомендация обновить версию. Мы давно доступны. Рекомендуем напомнить позже. ин вақте ки шумо программаро мехаред, шумо бояд логин пароли худро дар инҷо чӣ дароред. Ва мо логин парол лозим нест, чунки мо демо версияш кор кардем. ин дар вақте ки программаро харидан чизҳо лозим мешавад. Не аккаунти худатонро бо логин ва парол мезаред. Ва мо зида кунем, отмена зер мекунем. Информация ба мо инашам лозим нест. Напомнить позже. ин программаро чӣ дида мебарем. Программи демоверсия барои ман шумо анамин интерфейсро чӣ пешниҳод мекунад. Аллакай дар инҷо дар ҳолати демократия организация программа худаш барои мисол компания яъне организация даровардааст ва машқаҳо мо дар ояндаи организация худоморо даровардонро ман нишон медиҳам. Ҳозир бо чӣ шинос мешавем? Бо вкладкаи меню интерфейс главное. ин зер кнопкаҳо аст. Руководителю ин оператсия аст. Банки касса. Дар банки касса документҳое ки ба пул яъне ихроҷи пул ё додани пул вобаста аст дар инҷо ҷойгир мешавад. Продажа. Дар продажа ҳамон ҳуҷҷатҳое ки доир ба фурӯши маҳсулот дахл дорад дар инҷо гузошта шудааст. ҳамаи ҳаминҳоро мо дар дарсҳои оянда чӣ дида мебарем. Дар раздели покупка, вкладки покупка ҳамаи ҳамон ҳуҷҷатҳое ҳастанд ки чӣ ба хариди компания ё корхона чӣ дахл дорад. Бо ин кнопка, бо ин вкладкаҳо кор карданҳо мо дар оянда дида мебарем. ҳозир шиносоӣ бо чӣ аст? Бо интерфейс аст. Склад яъне ягон корхона, ягон фирме ки бошад ва албатта дорои склад аст. ба склад чӣ боре ки мебиёд, аз склад чӣ борҳое ки меравад, ҳамаи ин ҳуҷҷатҳое ки ба баромад даромади склад дахл дорад дар ҳамин разгири склад оварда мешавад. Инвентаризатсияни товаров, приходи ҳам боре ки мебиёрем дар инҷо дар ин вкладкаҳо дида мешавад. остатки товарро чӣ хел дидан дар инҷо ҳамаи ин вкладкаҳоро оянда чӣ дида мебарем. Агар ба дар корхона ё фирма ба коргарон зарплата яъне маош медиҳед, сотрудников ё кадрҳо, ҳамаи ҳаминҳо чӣ дар ин вкладка дида истифода бурда мешавад. Операция доду учёти бухгалтерия, отчёт ҳамаш дар раздели операция аст. Отчёт, анализ, ҳамаи ин дар вкладки отчёт. Справочник чӣ хел контрагент дароваранд дар кор, яъне фирма ё корхона ки бо шумо сару кор мекунад, аз шумо бор мегиранд, бор медиҳанд дар ин раздел. Номенклатура мо чӣ хел маҳсулот яъне товарро ба памяти сабт кардани ягон товар ё маҳсулотро дар ин раздел номенклатура дида мебароем. боз дигар чизое ки ба мо вобаста аст, ҳамаи ҳамаро дар раздели справочник чом кунем. дар дарсҳои ҳам дида мебароем. Администрирование дар инҷо настройки программа аст. Программа чӣ хел настрой кардан по сервисо. Интерфейс. Дар интерфейс дар инҷо бисёр вақт интерфейс дар ҳолати
buxgalteriya xavf ovarda میشود و در حالت نیپولنی آورده می شود. ما حرکت کرده اینترفلایس رو در حالت چی؟ پولنی گذاشتن ما لازم است. یعنی ما حالتی پولنی ده. اما اگر اینترفلایس شما رقم شما در حالت دیگر خیلی پیشنهاد کرده شود، شما باید همین وضعیت ادمنستراتیو در آورده با فلاتکی پولنی چی در آوردنتان لازم است. این دو فلاتک رو ما چی نمی‌آوریم. فلاتکی پولنی چی است برای ما فهم هست. چون در اینترفلایس پولنی تمامی کنوک‌های او وسیع آورده شده‌اند. با همین ما درس خود را باز می‌نویسیم. در این درس ما چخیل установка کردیم программ, چخیل архи رو излечь کردم, چخیل скачать کردم, چخیل излечь کردم, چخیل скачать کردم رو آموختیم. کمتر با اینترفلایس سی программа معلومات گرفتیم. درسمون همین تمام. در آینده با در دیگر درس‌ها چخیل با این فلاتک کار کردن رو می‌گذاریم. خیر تا بازدید. در خدای خدا باشید.